Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. هیچ چیز خوب نیست که در آن فعال باشی. ما نمیتونم رقم 2 یا که رقم 3 باشم. ما باید فقط یکم باشم. ما همه خریدار زور در چورنی پیادنیچه. تیاری ما همه وقت در بلندیه. اینه ایجا. Так, холодильника ایجا دمونه. Я 2 روزه ده ای капачай тағатонай. Салом радною, яким рӯз, яким рияд, ранги ҳар вақта. ма бояд бирам рӯи хотири занам. Вай барои ма якай. Вай мара ҳама чида дастгирӣ мекунад. ҳар сол ҳамияй аҳволаш. Вай безор хадай уже. Хай 2 рӯз халос мешам ай о. Фақат ҳама мара мепурсад. Чӣ хел ту тайёр мешӣ? Беқинди. Телевизор. Рияд яким. Ролтон. Рияд яштум. Сумка. Да кафомай. Баланд пар, бо баланд. Қап. Андоз, қап. Бардор. Вай фикр дорад ки ягон бозии олимпиадае. Мегӯй ки да ягон медали тило метан. Я шопинги одия да чорни пиядница. Ором бош. Так, шумо оилатона ёд карден? Не. Чанд қад дурай хонатон аи палатка? 446. Эма безормам блендерица да. Занакҷон, ма мегирмам у блендера. Ту ба гуфту қати ки гап задестай? Эо да, ма вай онлайн бе. Ма фаҳмидам. Бе блендер ма хона намерам. Эй худои роса блендерай. Вай чӣ кано мекунад? 5 сомона? Ба ҳисоб гирифта шудааст ҳар як қадам. ма тенҷим даи коро. ин рӯзамина омад. Аку ҳамада фаҳмондан дар кӯра кия деҷа пахан. Буф, яким рият хидмам асол. Буф учен мурғо. Ма шумора мебирам. ҳама вақт яким рият даем. Яким рият даем ҳама вақт. Бе фиребгарӣ. Майли халқ биёин дуроин. Бестоли. Давидем. Остодор. шумо гирифте чизе ки мехостен? Як чизи дига буд. Блендер. ай мебахшӣ. мабукаш. яй машуд. озиқ нашуд. Вай мада дар кори сахта ёхи. Не, ихино мешава. Майли хай. Мезмулум шае. Хай. Медонен чӣ? Ма ба фикр кардам ди просто я блендер ёхи. Бесен бародаро. Пешай видеоя тамом кардан ман мехостам шумо да як калима гапа бугум ки чӣ захматҳое ки ман мекашам ҳамаш барои шумоа. Як хандаи шуморо мо баланд бардорем ва ғарибон да респект зих нашаве. Ман медонам ки видеои мара ҳама 98% одам ай Россия тамошо мекунад. Яъне бо забони тоҷикия ҳама тоҷикои худ монда. Барои ҳамин дастгирии шумо барои ман муҳимай бародаро. Одамое ки наво видеоро тамошо мекунанд обуна шавед дар канал ва лайка зер кунед ки марам камтар мотиватсия ва барои шумо видеои беҳтару хандовар ва ба озвучкаи тоза барои шумо бирорум. Илтимос, ман мебинам ҳаминҷа чота 98% тамошобинони канали ман ягон подписатсия кардагӣ нестанд. Фақат 2.5% подписатсия кардагиай. Илтимостон мекунам мара дастгирӣ кунед ва то видеои оянда ҳаматон дар паноҳи Аллоҳ бошед. Хай. Мара даста бате нигоҳ накарда дай борара. Мара даста бате гӯш накарда ҳар фикро